дар инҷо чӣ кор мекунӣ бародар? ҷой надорам ака. аз ҷои кор пеш кардан. маблағ ҳам надорам. худо бузург аст бародарҷон. зиқ нашав. бо ман биё, бароят ҷои хоб пайдо мекунем. хоб акаҷон, гурусна нестӣ дӯстам? агар негӯям дурӯғ мешавад ака. аз дирӯз ҳеҷ чиз нахӯрдаам. пас ба ошхона меравем. номатро фаромӯш кардам пурсам? номи ман рустам ака. номи зебо, мисли рустам қавӣ бош. ин рӯзҳо мегузарад. номи ман баҳром. аз ин пас мо бо ту бародарем. ташаккур акаҷон. худо аз шумо розӣ бошад. дӯстон, ин бародари мост. ҳамроҳи мо меистад. ташаккур акаҷон. ҳеҷ гап нест бародар. мо ҳамватанон ба ҳамдигар кӯмак накунем, аз бегонагон чӣ умед? он шаб бо худ фикр кардам дар ин дунё. ҳоло ҳам одамони хуб вуҷуд доранд, дилашон бузург аст. рустам, имрӯз ҳамроҳи ман кор меравем. мо корҳои хоҷагӣ мекунем, ҳар рӯза ҳаққи корамонро мегирем. хуб акаҷон. худо аз шумо розӣ бошад. он рӯз кори мо омад кард. мо то бегоҳ пули хуб кор кардем. ин аввалин маоши ман буд ки бо шарофати ҳамватанонам ба даст овардам. акаҷон, даромади имрӯзаро ба хона мефиристам. модару падарам хурсанд мешаванд. албатта аз бачаҳо гирифта зиёдтар мефиристем, баъдам бармегардонем. эй чурка, иди сюда. аммо хушиҳо дер давом накард. як имтиҳони дигар ҳоло дар роҳи ман аст.